салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон. Ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем ки дар канали мо обуна шавед ва дар видео лайк монед. И амали шумо мода мотиватсия метавад ки боз ҳам беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон кунем. Яке аз варзишгари машҳури тоҷик Муин Ғафуров аз бозгашти худ хабар дод. акнун ӯ бо созмони Dana White Contender Series барои 4 муҳориба созишнома баст. аввалин муҳорибаи Муин 7 сентябр дар Амрико дар шаҳри Лас-Вегас бо варзишгари канадагӣ Чад Анхелигер, ки рекордаш 10-5 аст, барпо хоҳад шуд. мо бошад ба варзишгари тоҷик Муин Ғафуров танҳо муваффақиятро таманно дорем ва умедворем ки даст боло мешавад ва чун ҳамеша барои дастгирии варзишгар дар комментария Муин ба пеш нависед ва мо бошад давом медиҳем. Ҳабиб Нурмагомедов пешниҳоди бениҳоят хуб гирифт. дирӯз созмони СА гонорари эҳтимолӣ ба Ҳабиб барои охирон бояш дар ин созмонро пешниҳод кард. ҷонишини президенти лигаи СА Асланбек Бадаев гуфт ки агар Ҳабиб барои мубориза дар ин лига розӣ шавад, чӣ қадар пул ба даст оварда метавонад. биёед хубтараш гӯш мекунем ки Бадаев чӣ гуфтааст. тайёр ҳастем ки ба Ҳабиб 440 миллион рубл ва шояд зиёдтар барои муҳориба гузарониданаш дар лигаи СА диҳем. қобилияти пардохти ин миқдор маблағро дорем. саволе ба миён меояд ки он то чӣ андоза мувофиқ аст. дар ин ҳолат худи раиси ҷумҳур дар ин бора ҳарф мезанад. албатта лига омода аст ки ин пулро пардохт кунад, зеро ин як чорабинии пурсарусадо мебошад. бои охирони Ҳабиб дар лигаи СА ин худ як чорабинии пурсарусадо хоҳад шуд, гуфт Бадаев. 440 миллион албатта пули зиёд аст, аммо сухани мард гаронтар аз пул аст ва ҳатто Ҳабиб дигар ба пул ниёз надорад. шумо чӣ фикр доред? оя ин муҳориба барпо мешавад ё ин ки не? ҳатман фикртона дар комментария нависед ва мо бо шумо хайру хуш мекунем. хайр.